иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70. ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. ин лаҳза манзури шумост нашри навбатии барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ аз фаъолияти мақомоти корҳои дохилии кишвар. мо дар хусуси ҷиноятҳои қасдонаи маълумот хоҳем дод ки содир шудани онҳо ҷавобгарии ҷиноятӣ дар пай дорад, ҳамчунин дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ дар барнома ҷой дода шудааст. бо шумо ҳастам Абдулмумин Зайниддинзода. дар прокуратураи ноҳияи Рӯдакӣ нисбати ҷавонзани 22-сола барои одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуданд. гумонбаршуда тифли 3-солаи ҳамсояи худро бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонидааст. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ ин ҷинояти гӯшношинидро ошкор ва гумонбарро боздошт намуданд. майёри милитсия Эҳсон Абдуллозода ин ҳодисаро шарҳ медиҳад. санаи 3 ноябри соли равон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ аризаи шаҳрванд Ашурова Зарифа, истиқоматкунандаи кӯчаи маърифати ҷамоати шаҳраки Сомониёни ноҳияи Рӯдакӣ оиди бедарак ғайб задани духтарчаи ноболиғаш Абдуллозода Шарифа Имомназар сол таваллудаш 2020 ворид гардид. бо бурдани корҳои ҷустуҷӯӣ пас аз як рӯз санаи 4 ноябр аз дохили партовгоҳи суроғаи зикр гардида ҷасади ноболиғи 3 сола бо аломатҳои марги маҷбурӣ бо мавҷудияти ҷароҳатҳои буридашудаи ҷисмонӣ дар қисмати гарданаш дарёфт гардид. худи ҳамон рӯз аз ҳисоби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Рӯдакӣ ва прокуратураи ноҳия ҷиҳати ошкор кардани содиркунандаи ҷинояти махсусан вазнин гурӯҳи оперативӣ созмон дода шуд. барои кормандони мақомот масъулияти басо гарон пеш омад, зеро ҳеҷ як далел, ахборот оиди ҷиноят вуҷуд надошт. ҳолати мазкур боиси нигаронӣ ва ташвиши сокинони шаҳраки Сомониён гардида, ҳатто ҳамсояҳо ҳам ҳар кадом аз ҳамдигар шубҳа мекарданд. ниҳоят коркардҳои оперативӣ натиҷа дод. дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ ва амалисозии ахборотҳои оперативӣ ворид гардида муайян карда шуд ки ҷинояти мазкур аз ҷониби шаҳрванд Имомализода Манижа Шералӣ, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаротегин Д ки муваққатан дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ истиқомат намуда истодааст, содир гардидааст. воқеан касе гумон надошт ки ҷинояти мазкур аз ҷониби як нафар зан модар ки худ оиладор ва соҳиби 2 фарзанди ноболиғ аст бо як бераҳмии махсус содир гардидааст. шаҳрванд Имомализода Манижаи Шералӣ сол таваллудаш 2001 сокини ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, муваққатан истиқоматкунандаи кӯчаи маърифати ҷамоати шаҳраки Сомониёни ноҳияи Рӯдакӣ ҳамчун гумонбар дар ҷинояти мазкур дастгир гардид. рафти тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ муайян намуд ки Имомализода Манижаи Шералӣ ки бо ҷабрдида дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекард ба манзили истиқоматии Ашурова Зарифа бо мақсади дуздӣ ворид шуда, ҳангоми амалӣ намудани қасди ҷинояти дуздӣ аз ҷониби соҳибхона боздошт гардидааст. гумонбар бо мақсади он ки кирдори содиркардааш дар байни ҳамсояҳо овоза нашавад, қасди ҷинояти махсусан вазнинро таҳризӣ намуда, барои аз ёду хаёли Ашурова Зарифа баровардани ҳолати ҷинояти дуздӣ фарзанди ноболиғи ӯ Абдуллозода Шарифаро бо роҳи фиреб ба манзили истиқоматиаш дароварда, дар дохили ҳамом бо истифода аз корд ба гардани марҳум 2 маротиба зарба зада ӯро ба ҳалокат расонидааст. خون کجا ریختگی بود؟ خون فقط در درون تقالا و یکم جوی همچه بود. بعدا چکو کرده بعدی که کشتو زوده کرده؟ بعد بالکن رفتم این خیست دادم کودکم خوابدن گرفته آمدم بالاشو بالاتف شوندم بردم و سودا پرتافتم شد. پس از صادر کردن جنایتی مخصوصا وزنین، گمانبر جسدی نابالغ را به پرتوگاه آورده در زیر پرتوها پنهان کرده است. دلیل‌های شایع کارد و ظرفی لباسشویی که هنگام صادر کردن جنایت استفاده شده است دریافت کرده گرفته شد.
با صادر کردن جنایت مخصوصا وزنین آدمکشی گمانبر امامعلیزاده منیژه شیرعلی در برابر از حیات محروم نمودن یک نفر نابالغ 3 ساله دو فرزند نابالغ خود را نیز مدت‌ها از مهر مادری بی‌نصیب گردانید. پروکراتور ناحیه رودکی حالت مذکور را مورد تفتیش قرار داده است. 10 ноябри соли 2023 вобаста ба ҳолати мазкур нисбати гумонбаршуда имомализода манижаи шералӣ бо моддаи 104 қисми 2 банди в кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда имомализода худи ҳамон рӯз дастгир ва нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шудааст. беэҳтиромӣ нисбати ҷамъият ва худнамоию худписандӣ ки дар заминаи он меъёрҳои ахлоқ сарфи назар гардида тартиботи ҷамъиятӣ дағалона вайрон мегардад дар пай ҷавобгарии ҷиноятиро дорост. як гурӯҳ шаҳрвандон бо ҷурми авбошӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ боздошт гардиданд. номбурдагон дар баробари як нафарро бо корд захмӣ кардан тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда ба оромии сокинони пойтахт халал расониданд. капитани милитсия Сироҷиддин Шакурӣ маълумоти бештар дорад. дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи Фирдавсӣ як гурӯҳ ҷавонон барои содир намудани ҷинояти авбошӣ дастгир карда шуданд. зимни санҷиш муайян гардид ки аз ду ҷониб наврасон дар кӯчаи борбади ноҳияи Фирдавсӣ муноқиша намуда ҳамдигарро зери лату кӯб қарор доданд. ҳамчун гумонбар шаҳрвандон Нурзода Нурмуҳаммад санаи таваллудаш 2004 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Борбад, Кенҷаев Саид Абдулло санаи таваллудаш 2003 сокини кӯчаи Фирдавсӣ ва Шафиев Муҳаммад Хуршедович санаи таваллудаш 2004 боздошт гардиданд. номбурдагон санаи 16 октябри соли ҷорӣ тахминан соати 23:30 дар кӯчаи Борбади ноҳияи Фирдавсӣ тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда бо шаҳрвандон Муҳаммад Тоҳири Саидмумин санаи таваллудаш 2004, Саид Аброри Исмон санаи таваллудаш 2005 ва Маҳмад Саиди Саидмумин санаи таваллудаш 2001 сокинони ноҳияи Фирдавсӣ кӯчаи Борбад муноқиша карданд. дар натиҷа Нурзода Нурмуҳаммад бо корди бо худ дошта як маротиба ба пои Саид Аброри Исмон зарба задааст. ما خطی عبدالله محمد دبای دام شتگی بدیم از 3-4 بچه اومدم گفتن که شما ما را به زیر نگاه دارین یکم دل نیت دارین هیچ شما گفتیم و رفتن ما را رفتیم و ما خونه کارشا گرفتم برو اومدم که وارم برو اومدم هم خیلی گپ زدیم که گپ همون بالا رفت در همون حالت کارشا برو آوردیم 3 مرتبه دپخش دارم. инчунин гумонбаршаванда Шафиев Муҳаммад низ тавассути корд ба пои Муҳаммад Тоҳири Саидмумин зарба зада ба ӯ ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. вақте ки дар онҷо ҷамъ шудем ва як шазадум гирехтем дигарсему ки дар натиҷа номбурдагон бо бардоштани ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхона бистарӣ карда шуданд. вобаста ба ҳолати кор бо моддаи 110 ва 230 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. бо мақсади пешгирии муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ кормандони милитсияи пойтахт чорабиниҳои мақсаднок ва амалиётҳои махсус доир менамоянд. новобаста аз ин бархе нафарони манфиатҷӯ барои ба даст овардани фоидаи муфт аз роҳу воситаҳои гуногун истифода мебаранд. раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як нафар сокини ноҳияи Рӯдакиро бо ҷурми ба муомилот баровардани ҳабҳои синтетикӣ боздошт намуд. ҳабҳои экстазӣ яке аз намудҳои сахттаъсири воситаҳои нашадор ба шумор рафта мутаассифона баъзе аз ҷавонони кӯтоҳандешу сабукфикр бо мақсади яклаҳзаина дилхушӣ онро истеъмол намуда худро ба дарди ҷонкоҳи нашъамандӣ гирифтор менамоянд. бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии он ва нигаҳдории солимии ҷомеа кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе пайваста чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ месозанд. ахиран дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ шаҳрванд Ҳомидов Баракатулло Наимҷонович санаи таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакии деҳаи Роҳатӣ ҳамчун гумонбар барои муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор дастгир карда шуд.
номбурда муддатест ҳабҳои сахттаъсири экстазиро бо ҳар роҳу восита дастрас намуда дар ҳудуди шаҳри душанбе ба фурӯш ва паҳнсозии он машғул будааст. зимни пешбурди коркардҳои оперативӣ ва кофтуковӣ аз манзили истиқоматии номбурда воқеъ дар деҳаи роҳатии ноҳияи рудакӣ дар маҷмӯъ ба миқдори 386 адад таблеткаҳои экстазӣ дарёфту мусодира карда шуданд. ман 6 моҳ пеш аз бо воситаи шабакаи иҷтимоии WhatsApp 800 дона экстази харидорӣ кардам ба номи Михаил. 470 рубл 470,000 рубл перевод кардем. аморо гирифтем мақсад хона 375 ношад дастгир кардам. ман таблетка ба шахсони муайян пулша мегирифтам, мемон ҷо мегирифтам ба воситаи WhatsApp сурат гирифтам рафтам ҷамтам ҳамҷои мондагӣ мерафтам мегирифтам. вобаста ба ҳолати мазкур айни замон нисбати гумонбаршаванда ҳомидов баракатулло тибқи талаботи моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. боиси таассуф аст вақте ки зан ба кирдори баҷомия хавфнок даст мезанад ва ба номи пуршарафи модар иснод меорад. як нафар ҷавондухтар сокини ноҳияи ҷайҳуни вилояти хатлон барои чапдастӣ аз ҷониби кормандони милисияи ин минтақа боздошт гардид. шарҳи ин ва як ҷинояти дуздии дигар дар гузориши полковники милисия Офуқӣ Қодириён. дар ҷомеаи имрӯза занон дар баробари мардон кору фаъолият намуда барои пешрафту рушди кишвар саҳми босазо мегузоранд. мутаассифона ҳастанд баъзе заноне ки бо кирдорҳои ҷинояткоронаи худ ба номи зан модар иснод меоранд. аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷайҳун дар асоси аризаи чанд нафара соҳибкорон оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани молҳои рӯзгордорӣ аз қабили матову либосҳои занона, курпаву рӯймол, пойпӯш ва дигар ашёҳо гурӯҳи фаврию ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда як нафар зан сокини ноҳияи мазкур бо гумони дуздӣ дастгир карда шуд. ин нафар Алимова Малоҳат соли таваллудаш 1998 мебошад ки дар се ҳолати ҷинояти дуздӣ даст дошта зарари расонидааш ба шаҳрвандон 7500 сомониро ташкил медиҳад. дар ҳақиқат муддати 1 моҳ мешавад ки ба бозори ноҳияи ҷайҳун рафта аз як дукон 3 маротиба даромада шабҳо соати 3:40-3:45 либосҳои занона, таҳпу, шарф, ҷемпер якчанд чизҳоро гирифта баромадам. инчунин кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи 5 ду ҳолати дуздии моликияти шаҳрвандонро ошкор намуданд. нӯмонов Раҳмоналӣ соли таваллудаш 1972 санаҳои 23 ва 24 октябри соли равон шабона аз набудани атрофиён истифода намуда 2 адад дучархаҳои сокинони ноҳияи мазкурро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст ки бо ин кирдори ҷинояткоронааш ба шаҳрвандон Назрив Сайдумар ва Раҳимова Улфатмоҳ ба маблағи 3000 сомонӣ зарари ҷиддӣ расонидааст. оиди ин ҳолатҳо дар шӯъбачаҳои тафтишотии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи ҷайҳун ва ноҳияи 5 парвандаҳои ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида тафтишот идома дорад. кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобили ҳамарӯза ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ таъмини талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва назорати вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар минтақаи маъмурӣ сафарбар мешаванд. мутаассифона вақтҳои охир содиркунии чунин қоидавайронкуниҳо аз ҷониби фарзандону пайвандони ашхоси шинохтаву соҳибмансаб ва соҳибкору сарватманд низ ба мушоҳида мерасад. шаҳри қоидавайронкунии якчанд ронандаи мошинҳои гаронарзиш дар гузориши навбатӣ. ҳаракат дар роҳ чӣ савору чӣ пиёда бояд дорои низоми муайян бошад. бо афзудани шумораи аҳолӣ дар кишвари мо бахусус дар пойтахт шумораи воситаҳои гуногуни нақлиёти хусусиву ҷамъиятӣ низ зиёд гардидааст. чун воситаҳои гуногуни нақлиёт афзун гардидааст, хоҳу нохоҳ дигар омилҳои ташвишоварро дар ҳаракат ба вуҷуд меорад. новобаста аз таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ насби ишорааломатҳои огоҳкунанда ва роҳнамусоз барои пиёдагардону ронандагон, вале садамаҳо, бенизомӣ ва дигар қоидавайронкуниҳо дар роҳҳо ва маконҳои ҷамъиятӣ ба мушоҳида мерасад.
кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобили ҳамарӯза ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ, таъмини талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва назорати вазъи интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар минтақаи маъмурӣ сафарбар мешаванд. мутаассифона вақтҳои охир содиркунии чунин қоидавайронкуниҳо аз ҷониби фарзандону пайвандони ашхоси шинохтаву соҳибмансаб ва соҳибкору сарватманд низ ба мушоҳида мерасад. чорабинии мақсадноке ки аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри душанбе доир карда шуд, гуфтаҳои болоро тасдиқ намуда дар рафти он шумораи зиёди автомашинаҳои гаронархи хориҷӣ зери идораи чунин ашхос боздошт карда шуданд, ки нисбаташон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, ин нақлиётҳо ба ҷаримагоҳи бозрасии давлатии автомобилӣ дастрас карда шуданд. аз ҷумла автомашинаи тамғаи Toyota Camry рақами қайди давлатиаш 7741 ME01 мансуб ба ронанда Ҳасану Шодмон Султонович, истиқоматкунандаи кӯчаи Асадулло Ғуломов боздошт карда шуд, ки дар автомашинаш таҷҳизоти махсуси садодиҳандаи гӯшхарош ва асбоби иловагии равшандиҳандаро насб кардааст, ки шабона бо овози гӯшхарошаш дар баробари ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ халал расонидан, ҳамзамон ба оромии шаҳрвандон халал мерасонид. нисбати ронанда бо моддаи 316 протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. илова бар ин ронандаи автомашинаи тамғаи BMW рақами қайди транзитияш Е6569 G01 Иброҳимов Азизулло, соли таваллудаш 1996, сокини шаҳри Душанбе, воситаи нақлиёташро дар баробари бо оинаҳои сиёҳкардаи пешорӯй ба истилоҳ напавал рондан, ҳамзамон бо аломати қайди давлатии бегона 7000 RG01 воситаи нақлиёташро идора мекард, боздошт гардид. ҳамчунин ҳангоми аз назаргузаронӣ ба ғоҷи автомашинаш шумораи зиёди рақамҳои қайди давлатии бегона дарёфт гардид. автомашинаи тамғаи BMW рақамҳои қайди давлатиаш 9999 TV донишҷӯ яке аз донишгоҳҳои кишвар дар баробари қоидаситезӣ ҳамзамон дар чанд марҳила қоидаҳои ҳаракати роҳро вайрон кардааст, ки бо чунин кирдораш ҳолати садаманокиро ба вуҷуд овардааст. воситаи нақлиёти ӯ низ ба ҷаримагоҳ оварда шуда, дар баробари тартиб додани протоколи маъмурӣ бо падараш низ ҷиҳати ба чунин қонуншиканӣ роҳ надодан суҳбату корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда шуд. қайд кардан зарур аст, ки дар оянда низ аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ рейдҳои махсус доир карда шуда, шахсоне ки ба вайрон намудани талаботи қоидаҳои бехатарии ҳаракат роҳ медиҳанд, дар назди қонун ҷавоб хоҳанд гуфт. дар охири барнома ёдрас менамоем, ки барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди қонуншиканиҳо ва кирдорҳои зидди қонунӣ маълумот медиҳад, то ин ки шаҳрвандон хатои дигаронро дида роҳи дурусти зиндагиро интихоб намоянд. бо вазорати корҳои дохилӣ ҳамкорӣ карданро фаромӯш насозед. то дидори навбатӣ, хайр. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин. минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.